пешравии соҳаҳои гуногуни ҳаётро инсонҳои дорои донишу заковат ва маънавиёти баланд дар ҳар давру замон таъмин намуданд. дар замони муосир илмҳои дақиқ дар ташаккул ва инкишофи ҷомеа нақши муҳим ва асосанда доранд. ба ҳамагон маълум аст ки асри 21 аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ асри илму техника ва технология эълон гардидааст. барои омӯзиши техника ва технология ё худ унсурҳои ҷадиди ибтидои асри 21 пеш аз ҳама илмҳои дақиқро дар сатҳи лозима бояд омӯхт ва омӯзиши онро ҷиддӣ қабул намуд. салом бинандагони азиз, дар ин нашри барномаи соҳибхират нафаре муаррифӣ мегардад ки бо навовариҳои рӯйкоровардаи худ дар рушди илм ва соҳаи энергетикаи ҷумҳурӣ саҳми босазо гузоштааст. идомаи барнома шуморо бо ин олими муваффақи тоҷик ошно месозад. моро тамошобин бошед. рушди соҳаи энергетика барои ҷумҳурии тоҷикистон дар шароити имрӯз соҳаи афзалиянок ба ҳисоб меравад, зеро пешрафту тараққӣ ёфтани соҳаҳои дигар иқтисодиёти кишвар ба пешрафту инкишофи соҳаи энергетика вобастагӣ дорад. аз ин рӯ рушду инкишофи ин соҳа дар сиёсати имрӯзаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бахусус дар сиёсати созандаву бунёдкоронаи асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавқеи муҳим дорад. имрӯзҳо муассисаҳои илмӣ ва таҳсилоти олии касбӣ корҳои илмиву тадқиқотиро дар самти энергетика бо сатҳу сифати нав ба роҳ монда истоданд ва тамоми нерӯи илмиву зеҳниро ба иҷрои мавзӯъҳои фарогири масъалаҳои муҳими рушди иқтисоди миллӣ сафарбар менамоянд. дар тарбияи кадрҳои баландихтисоси соҳаи энергетикаи мамлакат донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ мавқеи хоса дорад ки бо ҷалби олимону муҳаққиқон ва омӯзгорони соҳибтаҷриба мутахассисони соҳаи энергетикаро омода менамоянд. дар омода намудани кадрҳои ҷавобгӯ ба талаботи соҳаи энергетикии мамлакат олими навовару омӯзгори асил, доктори илмҳои техникӣ Абдукарим Абдураҳмонов саҳми босазо дорад. ном бурда аз овони наврасӣ ба ин соҳа дил бохтаву ояндаи худро муваффақ дар ин соҳаи муҳим медид. Абдукарим Абдураҳмонов соли 1945 дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд дар оилаи зиёӣ ба дунё омадааст. пас аз хатми муассисаи таҳсилоти ҳамагонии рақами 11 зодгоҳаш барои таҳсил дар мактаби олӣ роҳ гирифт ба кафедраи автоматонидани ҳаракатҳои электрикӣ ва мошинҳои электрикии факултаи энергетикаи донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ ва ин ниҳоди илмӣ бо нуфузи мамлакатро соли 1968 бо баҳои аъло хатм намудааст. омӯзгорони соҳибтаҷрибаи донишгоҳ маҳорат ва дониши ӯро дида хостанд пас аз хатм дар қатори онҳо ба фаъолияти омӯзгорӣ машғул шавад ва ӯ хоҳиши устодонро рад накарда фаъолияти кориро дар донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ оғоз намудааст. вақте ки мо дар синфи 10 мехондем, ба мо ҳамин як муҳандиси бисёр пурқувват омада суҳбат гузаронид ва фаҳмонда дод ки чӣ хел карда мо ихтисоси автоматонидаро ёд гирем. бинобар ҳамин аз ҳамон замон мо алоқаи худро бастем бо ҳамин институти политехникии Тоҷикистон ном дошт. соли 63 мо вақте ки мактаба тамом кардем, мо рост ба ҳамин душанбе омада ҳаминҷо дохил шудем ва имтиҳони математикаю физикаро ман ки ба баҳои аъло супоридам, омӯзгорон дар ҳайрат монданд, гуфтанд ки шуморо мо қабул мекунем. бинобар ҳамин ман донишҷӯи ҳамин донишгоҳ шудам. мо 5.5 сол хондем. мо ба ҳамон вақтанда як расм буд ки 1.5 сол мо дар истеҳсолот рӯзона кор мекардем, шабона мехондем. шабона то 11 шаба мо дарс мегузаштем, баъд ба хобгоҳ рафта хоб мекардем. мо дар Таҷик энергоремонт ҳамчун як ёрдамчии устоз кор мекардем барои таъмир кардани муҳаррикҳо, трансформаторҳо. ҳамонҷо мо бисёртар сохту тарзи кори ҳамин мошинаҳоро аз ҳамонҷо мо ёд гирифтагӣ. мо 1.5 сол ҳамонҷо кор кардем, шабона хондем, баъд
بعد 1.5 سال بعد با آموختن روزانه سر کردیم. بنابراین مهلت آموزشی ما 5.5 سال شد. ما همین خیلی شد که مکتب میانه هم 11 سال خوندیم، 1 سال زیادتی. به اینستیتوت هم آمده 1 سال زیادتی خوندیم. لیکن من فکر میکنم هر دوی همین سالها بسیار فایده‌ناک بود. بسیار چیزهای نو رو ما آموختیم. خصوصا از استحصالات بسیار چیزها رو آموختیم. از همون سال سر کرده من دائما در استحصالات رفته کار میکردم. استاد عبدالکریم یعقوبویچ یکی از برجسته‌ترین استادان در فاکولته انرژتیکی در دانشگاه تکنیکی گویم اگر خطا نکنم بیرون از دانشگاه هم یک استاد برجسته و نامدار میباشند که در تمام ساختارهای چی جمهوری باشد چی ساختارهای مثل شرکت‌های انرژتیک باشد شاگردان بی‌نهایت زیاد دارند و فعالیت کاردانی استاد در تجربه هر روزه دانشگاه مثال دیده می شود که با دانشجویان همچون استاد سختگیر با تجربه و به نهایت مهربانانه همچون پدروار با شاگردان خود درس میگذارند. سهم ارزنده استاد را اگر ما در اینجا پیشه گیریم، استاد در همه سمت انرژتیک یکی از سهم‌های اساسی که مثال امروز یکی از به دست آوردن این استقلالیت انرژتیکی هست. سهم ارزنده استاد در این سمت دیده می شود. شاگردان به نهایت زیاد دارد. چی در اگر ما نظر افکنیم بر نیروگاه عظیم عصر مثال نیروگاه برقی و بیراغون، شاگردان زیادی استاد در آنجا فعالیت دارند. همه روزه مثال در تماس هستند با استاد، از تجربه استاد استفاده می‌برند. باری اولی که ما با استاد عبدالرحمنов عبدالکریم یعقوبویچ واخوردیم این ماهی نویبر سال 2004 بود. اون وقت ما در کورس یکی فاکولته انرژتیکای دانشگاه تکنیکی تحصیل میکردیم و واخوری ما در درس مکانیکای برقی بود که فن در موضوع ترانسفورماتورها جریان داشت و من خوب در یاد دارم که از اون گروه اکادمی ما یکمین شده اون کار آزمایشی که در موضوع قسم‌های اساسی ترانسفورماتور بودن من حمایه کردم و بعد از اون آهسته آهسته شروع شد همکاری ما با استاد عبدالرحمنов. بعد از کورس مکانیکای برقی در کورس دویممون این سال 2005 بود در همون کافدرایی که استاد فعالیت میکردن استاد با ما درس از فن ماشین‌های برقی میگفتن و در طول دانشجویی در 5 سال دانشجویی استاد عبدالرحمنов با ما از 3 فن درس گفتن اماگی اونا هم باشد هر یک کدام 1.5 ساله دوام میکردن. از نگاه من استاد بسیار یک شخصیت پرتمکین و یک عالم می باشد که در حقیقت در ساحه انرژتیک با یک دستاوردهای بسیار هم بلند تا امروز موثر گردیده است. راستی ما استاد را از سال 2014 میشناسم. وقتی که من دانشجو بودم استاد ما رو در دانشکده انرژتیکی از فن‌های گوناگون ساحه تکنیک درس میگفت و بعداً وقتی که ما دانشکده رو ختم کردیم در سال 2016 استاد به حیث رئیس امتحانی دولتی و رئیس اتستاتسیای ختم بود و ما شروع از سال 2014 با همراهی استاد شناسایی داشتیم و بعداً از سال 2016 من به حیث اسیستنت کار و فعالیت خود رو در دانشکده انرژتیکی تاجیکستان شروع نمودم که استاد عبدالرحمنов عبدالکریم یعقوبویچ نیز در دانشکده انرژتیکی به حیث نامزد علم‌های تکنیکی داتسنت کار و فعالیت می‌نمود، همچون همکاری بیرونه و ما از سال 2016 با همراهی استاد با کارهای علمی شروع نمودیم و تا سال 2021 برای نوشتن رساله علمی، کارهای علمی تحقیقاتی و ایجادی ما با همراهی استاد نیز کار و فعالیت نمودیم در ساحه انرژتیک.
عبدالکریم عبدالرحمانов سال 1970 به زینه اسپیرانتورا داخل گردیده سال 1974 این زینه علمی را با موفقیت به اتمام رسانیده است. سال 1975 زیر راهبری استادش رستم اکرامов رساله نامزدی خود را دفاع نموده سزاوار عنوان نامزد علم‌های تکنیکی گردیده است. بعد ختم دانشگاه اساسی کاری من در институт энергетикаи Тоҷикистон буд. Институт энергетикаи Тоҷикистон дар назди Москва буд. мо дар ҳамон институт кор карда тадқиқот мебурдем. мо базаҳои калон доштем, дар Анзоб доштем дар баландии 3400, дар Такоб доштем дар баландии 1700, баъд дар тарафи Норак якта база доштем 1400 ва базаи худо мо 750 метр буд. дар ҳар як баландӣ мо ҳар як дастгоҳҳоро тадқиқот бурда пешниҳод мекардем ки кадом дастгоҳ дар кадом баландӣ навз кор мекунад. ҳамин корҳоро мо дар тадқиқоти илмии худо мо асос карда гирифтем. фаъолияти асосии илмии ман вобаста аст ба роҳбари ҳамон вақтаи мо Икромов Рустам Зияевич, номзади илмҳои техникӣ доцент буданд. он кас роҳбари ҳамон корхонаи илмии тадқиқотӣ буданд ва маро гирифта бурда ҳамаҷо сардори як шӯъба карда мондан ва мо ҳамроҳ қариб ки 15-20 сол ҳамроҳ кор кардем. он кас бисёр одами буданд, шӯҳратманд, бисёр илмдон. дар ҳамон шӯъбаи энергетика мо қариб ки 20-25 ихтироот гирифтем, тасдиқашро гирифтем ва онҳоро татбиқашро гузаронидем. мо асосан дар бораи хаттҳои интиқоли барқи баландшиддат кор кардагӣ будем. асосан мо хатти интиқоли барқи аз айнӣ то перевале ки Анзоб ҳаст ҳамон ҷо хатти интиқоли барқи 35 киловолтара кашида будем. дар ҳамон ҷо мо бисёри татбиқоти худомро ҳамон ҷо бурда будем. бисёр хатҳои интиқоли барқи бепоя аз ҳисоби ҳамон баландии кӯҳ истифода бурда мо хатти интиқоли барқро сохтем ки то ҳоле ҳамон барқ кор карда истод. дар ҳақиқат устод Абдурахмонов Абдукарим як шахсияте ҳаст ки бисёр дар соҳаи энергетика ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз соҳаҳои стратегӣ ва калидӣ низ ҳисобида мешавад. ва устод Абдурахмонов Абдукарим низ дар соҳаи навоварию эҷодкорию ихтироъкорӣ як шахсияте ҳаст ки аз овони фаъолияти корӣ ба ҳамин самт кор ва фаъолият мекард. вақте ки мо соли 2016 ба ҳайси як унвонҷӯ ва ҳамчун як шогирди устод фаъолият кардем, вақте ки ба корҳои то ҳамон давр раи устод шинос кардем. аллакай устод 35 ихтироъотҳои гуногун дар самти энергетика доштанд ки 8 онҳо дар амал татбиқ шудагӣ буд дар корхонаҳои ба монанди симентзаводи шаҳри Душанбе ва чандта аз пойгоҳҳои обкашӣ дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон истифода ки мегардид. ин низ барои мо як рӯҳияи нав бахшид ва мо низ дар ҳамин самт фаъолияти худро идома додему то имрӯз кор карда истодааст. нусха патентҳое ки устод сазовор шудаанд бештар гӯем ба самти бехатарӣ дар соҳаи энергетика пешниҳод шудагӣ аст. аллакай якчанд патентҳош ма ба ҳамроҳи устод шинос шудагӣ будам ва нусха патентҳош ба самти бехатарии энергетика аст. дар самти лоиҳаи бузурги аз мисол имрӯз дар ҷумҳурӣ дар Осиёи миёна мисол дар ҷои аввал меистад, дар каса ҳазор мебошад ки дар ин самт устод кор ва фаъолият карданд. умедвор ҳастам ки якчанд шогирди ӯ рисолаи номзадии худро дар ин самт ҳимоя мекунанд. аллакай дар арафаи ҳимоя ҳастанд. пас аз ҳимояи рисолаи номзадӣ Абдукарим Абдурахмоновро ҳамчун роҳбари лабораторияи илмии шӯъбаи илмиву амалии коргоҳи энергия ба кор қабул намуданд ва дар ин коргоҳ то соли 1995 фаъолият намудааст. нимсолаи дуюми соли 1995 дар корхонаи энергияи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе то соли 2007 ҳамчун роҳбар адои вазифа намудааст.
ما اساساً گرمیدهی دیگر صنعی رو با همونجا میگذراندیم. ایندوکسیونی بود. همون در زواد روغن باراری ما وای رو تطبیق کردیم. در زواد شیر و سیر همون گرمیدهی رو تطبیق کرده بودیم. اختراع کاری هم در بسیاری جایها گذراندگی و حاضر فکری من با بسیار خطای انتقال برق، مثلا در برآمد خط انتقال برق نورک پایه های بی پایه رو استفاده برده همونجا برآمد خط انتقال برق 500 کیلوولت از نورک همونجا تطبیق کرده بود. دسترنج‌های علمی استاد در استحصالات هستند و اونها انگشت‌شمار نیستند، گوییم خیلی هم زیاد هستند. با خصوص یکی از دستگاه یا اینکه تجهیزاتی که بعد از انجام اون کارهای علمی در استحصالات جمهوری پیشنهاد شده بود، این یک تجهیزاتی بود که برای با اصطلاح روسی устройство слежения за солнцем بود. دستگاهی که اون حرکت آفتاب رو پیگیری میکرد برای اون پانل های آفتابی. یکی از دستگاه و تجهیزاتی که دسترنج کاری استادان این دستگاه بودن و بسیار هستند بود دستگاه ها و تجهیزاتی که برای کارهای نصب و وصلگری دستگاه و تجهیزات الکتریکی رو به خطر اجرا کردن. هستند دستگاه و تجهیزاتی که در این سمت هم در استحصالات جمهوری تاجیکستان الحال استفاده برده می شود. استاد عبدالرحمانов عبدالکریم یعقوبیچ رو از دوره دانشجو بودنم میشناسم. در همون دورانی که ما درس میخوندیم خیلی یک راه‌های و اصول‌های گوناگونی درسی رو به ما یعنی پیشنهاد میکردن و با همین ملکه دانشجویان رو یعنی درک کردن نسبت اون در علاهیدگی باز کاربری میکردن. عموما از حساب اگر پداگوژیک گیریم اگر خیلی در یک سطح بلند قرار دارند. متدیکای درسگذاری استاد به من خیلی یعنی پسند است و استاد در بین کلکتیو بسیار نفری فاکولته انرژتیکی که هیئت پروفسوران و آموزگاران زیادی رو در بر میگیرد یک آبروی اعتباری خاصه دارند. این هم از حساب با سواد با مدنیت تجربه زیادی کاری داشتنی استاد می باشد. عبدالکریم عبدالرحمانов سال 2003 رساله دکتری خود را حمایت نموده سزاوار عنوان دکتر علم‌های تکنیکی گردیده است. استعداد فطری، مهارت بلند کسبی، علم و دانش، صداقت و ارادت بود که عبدالکریم عبدالرحمانov پیراهی دشوار و فراز و نشیب علم و تعلیم را سربلندانه طی نموده امروز برای تربیت عالمان جوان زحمت می‌کشد. او تمام هستی و فعالیت پربرکت خویش را در راه خدمت به خلق و دولت بخشیده از آموزگار قطاری تا زینه‌های بلند علمی رسیده است. او در راه تربیت و به کمال رسانیدن متخصصان صاحب عنوان و صدها دانشجویان رویه تکنیکی امروز سهمی ارزنده دارد. خط انتقال برق کاسه هزار از پادستانسی قرونتپه می رود و برای وارد کردن خط انتقال برق 500 کیلوولت یعنی 1000 کیلوولت جریان دائمی را ترتیب دادند. در پادستانسیا هم جریان تغییریابنده را با جریان دائمی تبدیل داده با انتقال آن شروع کردند. انا همین مسئله با یکی از شاگردان من کار کرد، بسیار با موفقیت و دیسرتاسی وی را نقص قبول کردند و وی نامزد علم‌های تکنیکی را گرفت. این یکی از دستاوردهای کلان ما. دوم دو اسپرانت دیگری من در قرغنتپه دستگاه‌های آفتابی بود که اقتدار وی 30 کیلووات بود، یکتاش 10 کیلووات. در همان وقت این خیلی اقتدارهای صنعی آفتابی قریب که در تاجیکستان نبود. ما ویها را استفاده برده یک زوادی که همونجا همراه بود همون زواد رو با نیروی الکتریکی تامین کردیم. بنابراین همین بچه ها هر دوشون تحقیقات برده دیسرتاسیون کردن و دیسرتاسیون حمایت کرده تصدیق دیسرتاسیون گرفت. استاد در جوده تیار نمودن شاگردان یک شخصی
бисёр ғамхор, як шахси бисёр як дониши дараҷаи олӣ дошта мебошад, ки вақте ки бо ҳамроҳи устод суҳбат мекунӣ, аллакай аз ҳамун нақшабандие ки барои пешрафти кори шумо мекунад, дар як на чандон вақти дароз метавонед ки ба корҳои худ ки ҳусни анҷом бахшед. Чунки устод доираи фаъолияташ ки васеъ аст, аз ҳамин лиҳоз корҳоеро ба нақша мегузорад, ки онҳо дар як бор метавонанд ки натиҷабахш ва самараи худро диҳад. соли 2016 мо дар донишкадаи энергетикии Тоҷикистон бо устод Абдураҳмонов Абдукарим Якубович кори илмии худро дар самти нерӯгоҳҳои барқии офтобӣ, бехатарии нерӯгоҳҳои барқии офтобӣ дар шароити Тоҷикистон оғоз кардем ва дар соли 2021 бо муваффақият дар яке аз институтҳои илмӣ назди Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон кори илмиро боз ҳам якумин шогирди гӯем илмии устод ман ба ҳисоб меравам то ҳол ва баъд аз ман боз 3 нафари дигар корҳои илмии худро дар ҳамин самти нерӯгоҳҳои барқии офтобӣ бо роҳбарии устод Абдураҳмонов ҳимоя карданд ва ҳоло дар як чанд самтҳои бисёр муҳими иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти худро пурсамарона ба роҳ мондаанд. абдукарим абдураҳмонов муаллифи зиёда аз 140 мақолаи илмӣ, 30 патент барои ихтироотҳо дар самти энергетика ва 12 китоби дарсӣ барои таълими фанни мошинҳои электрикӣ мебошад. аз китобҳои таълиф намудаи ин олим тамоми донишҷӯёни равияи энергетикии донишгоҳу донишкадаҳои мамлакат фаровон истифода мебаранд. ҳамаи китобҳое ки мо мегузарем асосан ба забони русӣ навишта шудааст. вақте ки мо гурӯҳҳои тоҷикиро кушодем, масъала пайдо шуд ки чӣ хел карда онҳоро бо китобҳои тоҷикӣ таъмин кунем. яке аз масъалаҳо ин дар бораи мошинаҳои электрикӣ, трансформаторҳо, мошинаи ҷараёни доимӣ, мошинаи асинхронӣ, мошинаи синхронӣ ва дигар мошинаҳо ман ҳамин китобҳои тоҷикиро навиштам, онҳоро ба донишҷӯён пешниҳод кардам. донишҷӯҳо хонданд, маъқул донистанд ва ин китобҳоро ҳатто ба дигар донишгоҳҳо, масалан селхози институт, институти тиббӣ, ба техникумҳо мо тақсим кардем, онҳо истифода бурда истоданд. мавзӯъҳои китобӣ акун ҳамон гӯем ки трансформатор, сохт ва тарзи кори он, навъовариҳое ки дар трансформатор ворид карда шудааст, майдони электромагнитии трансформаторҳо ва ҳамин масъалаҳоро дар дигар мошинаҳои ҷараёни доимӣ тағйирёбанда ҳам якта дида, навишта формулаҳошро китоб карда баровардем. дар ҳамон китобҳо ҳамин мошинаҳо сохташ, тарзи кораш, амалан дар истеҳсолот то чӣ андоза истифода бурда мешаванд, ҳамин масъалаҳоро дар ҳамон китоб кушода шудагӣ. хусусан донишҷӯёҳо бисёр хоҳиш мекунанд ки мошинаи синхронию асинхрониро ба вайҳо фаҳмонда тем. ин маънои онро дорад ки асинхрони ҳар хела, синхрони як хела. аламинро ман ба вайҳо фаҳмонда метем ва дар бораи қисми беҳаракати онҳо ё қисми ҳаракаткунандаи онҳо ба пуррагӣ ман фаҳмонда метем. муоширати устод бо шогирдон ман дар ёд дорам ки бисёр дар давраи донишҷӯӣ низ бисёр меҳрубонона устод бо донишҷӯён муомила доштанд, муошират доштанд ва дар дарсҳои лексионии мо дар аудиторияҳои 301 ва 309 дарсҳои лексионии мо мегузаштанд ва устод аз бисёр дастгоҳу таҷҳизотҳое ки ба ҳамон вақт бисёр ҳозиразамон васеъ истифода мебурданд ва ҳангоми суолу ҷавоб бо донишҷӯён, яъне бо мо дар он вақт бисёр меҳрубон буданд ва бисёр як гӯем оддӣ сода карда мефаҳмонданд ҳар як қисмҳои алоҳидаи он дастгоҳҳоро ки
барои мо бисёр маъқул буд, бисёр шавқовар буданд фанҳои устод ва ҳоло бошад ман фикр мекунам ки ин яке аз заҳматҳои шабу рӯзонаи устод буданд ки моро бар як самти лозима раҳсипор карданд ва мо ҳоло фаъолият карда истодаем. устод Абдукарим Якубович ягона шахсияте ҳастанд ё ки дар факултет бигем агар хато намекунем китобҳои самти соҳаи энергетика, яъне ки самте ки худ пеша кардааст ба забони тоҷикӣ мисол тарҷима шудагӣ ҳастанд. Ҳамарӯза донишҷӯён ва мутахассисони соҳаи энергетика ин китобҳоро мутолиа мекунанд, истифода мебаранд ва банда низ аз адабиётҳои устод аз даврони донишҷӯӣ мисол аз китобони устод ман истифода мебарам ва ҳамарӯза дар дарсҳое ки ба дигар донишҷӯён мо дарс мегзарем аз китобони устод истифода мебарем. Бештар китобони устод дар самти механикаи электрикӣ мисол бисёртар руҷӯъ карда шудагиаст. Мисол мошинҳои электрикӣ ба монанди мошини электрикӣ ба монанди генераторҳои электрикӣ, муҳаррикҳои электрикӣ, трансформаторҳо ва дигар таҷҳизотҳое ки барои як намуд энергияи электрикиро ба дигар намуди энергия табдил додан мисол бисёртар ба ҳамин самт пешбинӣ шудааст китобони устод. Абдукарим Абдураҳмонов ҳоло раиси шӯрои диссертатсионии донишкадаи энергетикии мамлакатро бар уҳда дорад ва ҳамвора пай талоши он аст ки шогирдонаш рисолаҳои номзадии худро бо муваффақият дифоъ намоянд. ӯ ҳамчун мутахассис олими соҳибмактаб буда дар ташвиқу тарғиби илми имрӯза мавқеи махсус дорад ва саҳми ӯ дар тарбияи кадрҳои баландихтисос низ хеле назаррас мебошад. барои устод таманниёти онро дорам ки пеш аз ҳама дар корҳои илмияшон муваффақиятҳо хоҳонам. бигзор ҳама вақт дар ҷодаи илму техника як саҳми мубориз дошта бештар шогирдонро дар ин самт яъне омода намоянд ва ҳама вақт мо аз пушти устод яъне фахр кунем ки чунин устод дорему имрӯзҳо дар риштаи соҳаи энергетика саҳмгузор аст. оянда мо барои устод аввалан умри дароз, сиҳати комил таманно дорем ва ҳамеша устоди азизи мо умрашон дароз бод. То ҷои ман огаҳӣ дорам мо 3 нафар мавзӯъҳои докториамро тасдиқ намудем ва оянда бо устод мо мехоҳем ки дар ҷодаи камолоти илм низ бо устод ҳамкориҳои зичро низ ба роҳ монем. аз ин хотир пеш аз ҳама барои устод умри дароз, тани сиҳат, бурдбориҳо ва дар оянда низ корҳо ва нақшаҳо низ бо устод зиёд ҳастанд. умр боқӣ бошад мо корҳои зиёдро ба сомон хоҳем расонд дар соҳаи илм ва хусусан соҳаи энергетика ки имрӯз ҳамчун соҳаи калдӣ дар ҷумҳурии тоҷикистони мо муаррифӣ мешавад. ҳоло аз устод бисёр умедҳои зиёд дорем. бахусус мо оғоз кардем кори илмиро дар зинаи доктори илмҳо. умед дорем ки албатта бо дастгирии устодон, махсусан бо дастгирии устод Абдураҳмонов Абдукарим кори доктории худро ба анҷом расонем ва ҳимоя кунем ва ба устод бисёр таманнуҳои неке дорам. мигзор ҳама вақт ҳамроҳи мо бошанд, дастгири мо бошанд ва дастгири на танҳо дастгири мо, балки дастгири тамоми системаи энергетикӣ гӯем ҳам хато намекунем, чунки устод дар ин низом, дар ин самт яке аз чеҳраҳои намоён ҳастанд ва умед дорам ки бисёр хизматҳои дар оянда низ бисёр хизматҳои шоёни устод мерасад. оянда таманниёти ман ба устод ҳамин аст ки солҳои дароз бошанд, ҳамроҳи мо ҷавонон бошад, таҷрибаи бисёр мукаммале ки дорад, мо ҷавонон аз таҷрибаи ӯ баҳра бигирем, дар кору фаъолияти худ истифода барем. ҳозир акнун дар институти энергетикаи Қурғонтепа бо 2 ҷавон аспиранти ман ба ҳисоб меравад ва ҳамин сол бояд ҳар дуяшон то охири сола ҳимоя кунанд. дар умум гуфтам мумкин ки 6 шогирдони ман ҳамон диссертатсияи худро ҳимоя карда
тасдиқи онро гирифтанд. ба ғайр аз ин ман бо дигар аспирантҳо дорам аз дигар ҷойҳо, масалан аз Данғара, аз Помир. кори вай ҳам кори шоиста оиди нерӯгоҳи барқи обии Мурғоб вай тадқиқот бурдааст ва бисёри одамҳо медонанд ки дар Мурғоб дар баробари нерӯгоҳҳои барқи обӣ нерӯгоҳҳои электрикиро ба миқдори 600 киловатт 300 киловатти насб карда ба кор даровардагӣ. Алеко ҳамон нерӯгоҳҳои барқии офтобиро чӣ тавр ба кор даровардан на кор, кай ба кор даровардан на кор, ҳамин аспиранти ман ҳамон ба машғул аст ва фикр мекунам вай бисёр дастовардҳои зиёда гирифт. вай бояд ин ки соли оянда ҳимоя кунад. орзу дорам ки ҳамин аспирантони ман ҳамаш ҳимоя кунад, тасдиқи худашро гирад. ба ғайр аз ин 3 докторантҳо ман дорам. докторантҳо ҳозир 1 сол кор кардагӣ камтар корашон акнун бояд ба пеш равад. ман орзу дорам ки ҳамин докторантҳо ақаллан якташ ҳимоя кунаду ман бинам. абдукарим абдураҳмонов дар пайроҳаи омӯзиши илмҳои техникӣ ҳамчун як олими тоҷик муваффақ аст. бо азми устувору иродаи қавӣ ва талошҳои пайваста чароғи маърифат дар замираш фурӯзон гашта ба дастовардҳои арзанда сазовор гардидааст. дар анҷом мо таҳиягарони барномаи соҳибхират ба ин олими навоварии тоҷик саломатии бардавом ва комёбиҳои назаррас таманно дорем. бо барномаҳои дигари телевизиони илм ва табиат бимонед.